санаи 8 октябр дар пешрӯи ҷашни 30-умин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҷалби наврасони ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим ва гузарондани машғулиятҳои тарбияи ҷисмонӣ дар шароити мусоид муҳайё бо лавозимотҳои варзишӣ дар деҳаи ба номи Садлӯи Шариф деҳоти Гулистони ноҳияи Восеъ назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 толори варзишӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои нахусти ташкилии худ ба мактаб диққати калон медиҳад ва дар асоси ҳамин дастуру ҳидоятҳо омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 37 ба тариқи ҳашар як толори варзишӣ ки солҳои зиёд корношоям буд таъмир карда ба истифода доданд ки барои баланд бардоштани сатҳу сифати дониш хеле мусоидат мекунад, чунки дар ҳавоҳои гармову сармо дар мактаби мо дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ гузарондан мумкин набуд. мо миннатдории худро аз номи ҳамаи омӯзгорон ва шогирдони муассиса ва онҳое ки дар таъмири толори варзишӣ саҳми худро гузаронданд миннатдории худро баён мекунем. дар маросими кушодашавии иншооти мазкур раиси ноҳияи Восеъ иштирок намуда дар ҷамъомади идона ва мулоқот бо сокинон дар бунёд ва аз навсозии толори варзишӣ саҳми соҳибкорони маҳаллиро баланд арзёбӣ намуд. дар ҳамин муҳит барои саҳм гузоштан дар корҳои ободонӣ ва бунёдкорӣ дар рушди деҳот якчанд нафар соҳибкорони маҳаллӣ бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия қадрдонӣ гардиданд. гузориши Хоҷа Назрив, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилооти Навид.